Assalomu alaykum pastchikoy muhtaram hammaton va tinchi sog' salomati. Mana yak uстановка bir avtosim. Imroz havo dar istaravshan barf ast. Mana xudoga shukr barfi yak normalniy shudagi barf boridoz. Hozir in navbati naboramo az mana men obuzlol shudoz. Obuzlol shudoz hozir men rafta meshnonim. Davomi videoga navora albatta hatman mepartoyim. Albatta tomosha kunid. Барои ҳамин пешрави каналимо як-якта лайк фаромӯш накунед дӯстони азиз. Аз обузулол даяк мебошад. Мана ҳозир омадостем. Худо хоҳад агар дар трезое ки шинондаги ҳамаша бо навораша мепартоем. Беҳад ҳавозу барфи ҷонон задост. ҳама ҷо барфай худоро шукр. барфи ҷонон шудост. ина бенитон имрӯз числа чандум? ҳафтуми, шонздаҳуми? шонздаҳуми январ. мана зимистон наштост мегӯйтон. мана зимистони як аҷоиб шудост. саломат боштон, сарбаланд боштон. ҳатман як-якта лайка монитон. ҳама вақт тинҷ боштон. аз саротон дарда набинад. ягон кас касал нашавад. сафар ба будаги бачоя худованд паноҳаш багирад. аз деҳаи даяк яган даяк ба мана рафтосим. ҳатман ин видеоба лайка монитон. яъне даҳяка ёд кардаго ҳастме як-якта лайка монитон. мана ане соҳиби хона ба омадем. барф ваҳши беҳад аҷоиб боридост. ина бенед пагодая ваҳши аҷоиб. як-якта ҳатман лайка мемонитон. яъне бисмиллоҳ маълум набромадоз. ямо қафоба айкарам након набромадоз. Seni uçlu arkadan giren mi? Kani sal razgom keti broyim. Yok bismillah. Canavar. Ana broma dedi. Ana. Omedim.
Чту, назми, дурустми? Чту, саломати дан. Мана ин 10-1 ба. Менашунондем. Мана бо фасонашам бенитон. Чӣ хел баромдагӣ. Ҳозир мен камбудиёшам маша мезанем. Худо хоҳад меравем. Мана. Мен дутта якунум тавоқа. Мана. Кори сифаташ худаш аз ҳаминҷа маълум шуд дост мешумон ба. Чӣ хел? Мана. Хонашон пенаблокати задян анча ремонт биам осон якана мишни мегӯн. Пенаблокам наз будааст. Ин хонашон пенаблок. Пенаблокати сохтагӣ. Мана. Ҳозир тагои дарам мезанем, ҳамаша мезанем. Худо хоҳад агар. Маинаш ду тавоқ кушода мешавад, ҳар душам кушода мешавад дар он бар. Ха саломат боштон, сарбаланд боштон. Ин ҳавои бентон мана. Инҷа 10-1 10-1 куҷо? 10-1 поён мана. Ҳавоя тамошо кунитон. Саломат боштон, сарбаланд боштон. Якта лайка мемонтон ҳатман. Мана ҳаво ганд.